салому алейкум дӯстони азиз. Инак дар мошин бозори шаҳри Худжанд қарор дорем. аз нарху навои мошин то ҳадди имкон барои шумо маълумот медиҳем. дӯстон, ба канал обунда шудан ва лайк монданро фаромӯш накунед. он чӣ ки дархост бошад ба мо нависед, мо ҳатман то ҳадди имкон иҷро мекунем. мошин навбати мо Lexus RX, солаш 2000. Мошин американка будааст. дохилашо навороташо мефаҳмем. дохили салон 4 электропакет, сентр замок, коробка автомат, борд компьютер, мультирул, мини люк, сиденьёи пеш. аз пробегиш хай мефаҳмем чанд пробегише. ин салони қафои мошин. багажаш якта балони запаскаш. Sesi dövdü. Aynen sesi. Pробегаш 312,000 километр. Мотор сервиси, сӯзишвори газ, бензин, расходаш 12-15 литр, 100 километр мегардад. Мен чӣ хеле ки дидаи соли ҳолати мотори мошин. нархи мошин 65,000 сом бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 93 37 53 55. opel хеҷбек, солаш 95. ин ойнаҳош сиёҳшиша будааст. мӯҳлаташ то сентябри 2023. ёдовар мешавем санҷиши техникиш то моҳи июне. ин дохили салон, ин коробкаш механик, сидиплер, ду айрабак, пробегаш 129,000 километр. ин ҳолати салони мошин. ин ҳолати салони кафои мошин. ин балонашам дар ҳолати хуб. ин задни камераш ҳаст. ҳозир багажашам мебинем. ин багажаш. ин балони газаш таблетка. мотор 1.6, сӯзишвори газ, бензин, расходаш 10 литр бе 110-115 километр мегардад. ин чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин бисёр дар ҳолати хуб. нархи мошин 35,000 сом бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 833 57 70. opel бечка, солаш 97. ин 4 балонош дар ҳолати хуб. ин намуд аз қафои мошин. дохили салон, ин ду айрабак, сидиплер, коробкаш механик, пробегаш 236,000 километр. ин ҳолати салони мошин бисёр дар ҳолати хуб. ин ҳолати салони қафои мошин. люк надорад, кондитсионераш кор мекунад. багажиша мебинем. ин якта запаскаш аст. багажи мошин.
мотор 1.6 сӯзишвори газ бензин. расход чанд та газ киди? 120. расходаш 10 та газ киди 120 км мегардад. ин чӣ хеле ки дида истодӣ ҳолати мотори мошин. нархи мошин 28000 сом бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 844 52 08 92 844 52 08. Toyota Corolla VERSO солаш 2006. ин намуди берунаи мошин. ин намуд аз қафои мошин. мебинем дохили салонше. ин дохили салон 4 электропакет, центр замок, коробкаш механик, борд компьютер, яъни CD плеер, ҳама наворотош ҳаст. ду айрбаки пеш, келиташ яъни стоп старт. ҳозир пробегаши мефаҳмем. ҳачи пешамон мебинем. ҳозир яъни ҳолати салони мошин чӣ хеле ки дида истодед. сиденияҳои пеш обогрев. ин ҳолати салони қафои мошин. юкаш марама. пробегаш 122000 км. мотор 2 сӯзишвори дизел. расход чанд тако? 6 та. расходаш 6 литр киди 100 км мегардад. ин чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. нархи мошин 65000 сом бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 999 26 91. мошин навбати мо BMW e90 солаш 2011. ин намуд аз қафои мошин. аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, яъни ойначош кнопочный, не? ойначош кнопочный. пробегаш 158000 км. ин ҳама наворот ин замона. килиташ стоп старт, коробкаш автомат, ду сиденияҳои пеш обогрев, борд компьютер, яъни сиденияҳош лифт, лифт. яъни ҳолати салони қафои мошин бисёр дар ҳолати хуб. яъни пардачаҳош заводской худаш. яъни пардачаҳои оина қафош заводской худаш. яъни пардачи қафош кнопочный мебошад, худаш мебурон, бо худаш медарад. багажа мебинем. багажаш бисёр дар ҳолати хуб. мотор 3 сӯзишвори бензин. расходаш 12 литр бензин ки 100 км мегардад. яъни чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. ёдовар мешавед мошин вагонӣ мебошад. бисёр ҳолаташ хуб. нархи мошин 120000 сом бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 601 0027. дӯстони азиз, шумо тӯи арӯсии домодӣ ё ҷашну маросим ва ё зорзиёт дореду дар фикри сабти он ҳастед? пас наворбардорони касби студияи баҳодур дар хизмати шумо.
студия баҳодур бо техникаҳои муосири замонавӣ ва ҷашну маросимҳои шумо зиннати тоза мебахшад. аз ҳама муҳим бо сатҳи олӣ ва нархи дастрас дар хизмати шумо. телефон барои маълумот 92 899 89 89.